Мисоли навбати ситора аст. Дар инҷо чикор кардем бисёр секунҷаҳо ҳастанд. Агар ин намуди саволро чӣ кор карда мешавад? Як бор мисол як формула ташкил кунем. Агар ба шумо ситора дошта бошад ва 5 кунҷи он байни 5 кунҷи чӣ алоқа аст? Ҳамонро дабароем. Нигоҳ кунед, инҷа 2 кунҷи дарунӣ ба 1 кунҷи берунӣ баробар аст. Ҳамонро мебарем. Яъне агар нигоҳ кунед, ҳамашро дар як секунҷа ҷамъ мекунем. Бигзор ин секунҷаро гирам ман. Ин кадом секунҷа дагар ҳам вақт дуруст аст. Бигзорем ин секунҷаро гирем. Гирдашро кабуд кардем. Дар ин секунҷа 2 кунҷи дарунӣ 3x ҷамъи 3x ба 1 кунҷи берунӣ баробар аст. Яъне кунҷи берунӣ он инҷа аст. Ин ба чӣ баробар аст? 3x тақсими 2 ҷамъи 3x. Агар махраҷҳоро баробар кунем, ин 9x тақсими 2 мешавад. Яъне ин кунҷ 9x тақсими 2. Акнун дигар секунҷаро гирем. Бо 2 кунҷи дигар. Нигоҳ кунед. Агар ман ин секунҷаро кашам, секунҷаро камтар. Агар ин секунҷаро кашем, нигоҳ кунед, 2 кунҷи дарунӣ ба 1 кунҷи берунӣ баробар аст. Яъне ин кунҷ ба чӣ баробар мешавад? 3x тақсими 2 ҷамъи 2x. Дар инҷо ҳам махраҷҳоро баробар кунем. 4 7x тақсими 2. Акнун дар ин секунҷаи охирон мо чӣ дорем? Дар секунҷаи охирон дар як секунҷаи майда ҳамашро ҷамъ кардем. Дар инҷо ҷамъ кардан шарт набуд. Дар дигар секунҷаи майдаам ҷамъ карда мешуд, бо ҳамон натиҷа мебаромад. Дар ин секунҷа мо чӣ кардем? X ҷамъи 7x тақсими 2 ҷамъи 9x тақсими 2 баробар ба 180. Агар махраҷҳоро баробар кунем, 2x 9 18x тақсими 2 180. аз инҷо агар мисоли x баробари 20 мешавад. Яъне x-ро ёфтем. ҳама кунҷҳоро ёфта метавонем. Нигоҳ кунед, агар вақти шумо ин саволро дидем, ҳамаи кунҷҳои ситора ҳам вақт ба 180 градус шакли дидем баробар ҳастанд. Чунки 9x ин 3x тақсими ҷамъи 3x, ин ҳам 3x тақсими ҷамъи 2x. Ҳамаи кунҷҳоро агар ҷамъ кунем, ба 180 баробар аст.